الشدة بعد العسر يسرا، ربنا ألاق قدرا. يا إمام الأنبياء أنت في الوجدان حي، أنت للعينين دي، أنت عند الحوض دي، أنت هذا الصفي. يا حبيبي يا محمد يا نبي سلام عليك. ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Умедворам сиҳату саломат ҳастед. рӯзи ҳамагиатон ба хайру шодӣ бошад ва меҳмонакҳои нав ба канали мо пайваст шудагиянд хушомадедтон мегӯм. нури дида тоҷи сар. имрӯза навори мо сар мешавад духтаракҳо аз тайёр намудани сиропе ки мо аз аптека мехарем ва дар дохилаш якчанд таблеткаҳо илова мекунем ва беҳад ҳам шумода арзон меғалта, ҳам беҳад фоидааш нағзай. ва тамошобинои азиз, як чизи дигара хотиррасон карданем ки вақте мо як сироп аз аптека мерем рафта харидорӣ мекунем, ҳатман 300, 400 то 500 рубла пул харҷ мекунем ва дар ин ҷо бошад ҳамагӣ 100 чанд рубл, 100 мумкин 20 рубл, 130 рубл мо харҷ мекунем. агар шахсоне ки дар тоҷикистонанд ҳами 8-9 сомонӣ харҷ мешавад. мода ҳамагӣ лозимай 10 дона мукалтин, 1 дона диазалин ва сиропи пертусин. таблеткаҳои ҳамаша орд мекунем. агар кофемолка дошта бошед метавонед дар кофемолка, агар кофемолка надошта бошед ҳатто михелам мешава майда кардан. ва духтаракҳои хушрӯ анамихел мо тайёр кардем ва духтарчаи қатии шавҳарам грипп шудагӣ буданд, ҳам сулфа, беҳад сулфаҳои безеб. хулоса аз ҳамин тайёр кардум. саҳар абед бега 3 вақт як қошуқ чаи духтарчаи майдам дад. шавҳарам дуборӣ барои ки кор мераванд, ба ҳамин хотир дуборӣ саҳару бега хӯрдан як қошуқи калонӣ. аллакай сулфаҳошон нақс шудагиай. шумоам тайёр кунед, иншааллоҳ шумодаам фоидааш мераса. баъди илова кардани таблеткаҳо ҳатман дар флакони худаш обратно андохтем, анамихел дар холодильник мемонем. тамошобинои азиз, мо дар ҳамин хел барфи хушрӯ боридагиай, ҳамин хел барфи баланд боридагиай. тӯли 10-12 сол будааст ки ҳамин хел барфи баланд наборида будааи дар Владивосток. дӯстони азиз, ин дигар рӯзаи бо чанд рӯза влога якҷоя карда як влоги пурра кардагиём. имрӯз оштупаи лахтак тайёр мекунем. инҷа зирбакша тайёр кардастем ва иҷовази хамирша мегирем. инҷа дабоша кам дарак луби сирхак ҷӯшондем аллакай. ҷода гирифтем 2 дона тухм, намак, кам дарак об. ҳамеша оштупаи лахтака дӯстони азиз мо намихел тайёр мекунем. шумо чӣ хел тайёр мекунед ҳатман дар комментария нависен. хулоса ҳамихел обу намак меандозем. агар ки райҳон боша райҳон меандозем, агар ки не обу намакда мепазем ва зирбаки равғанӣ дорем да болош, луби сурх, луби сафед ҷӯшонда болошда мерезем, салат. хулоса ҳамихел чакакати мехӯремаш. хулоса дӯстони азиз,
ина оштипаи дасткашаки мо тайёр шуд. хулоса иҷада луби сирх дорем, луби сафед, салати пиёзу гашнич ва камтарак зирба кардагем гӯшту картошкаю пиёзу ҳама чӣ кати. хулоса инами хел айҷа дорем ҷурғоти хонагӣ кадомеро ки буфора пешида мереза мехӯра. ана мо да иштиёи таом биен ҳама каса обед мекунем. духтарако иҷа хостем камтарак кулча шӯрем ва хостем шуморам ҳаққатин бигирам. ва як чизи дигара гуфтанем ки агар шумо хоҳем ки хамири шумо тез раса, обто наметонен гарм ҷӯш шакар гирен, намак, равған, шир ҳамаша меандозед, фақат дроштона илова намекунен, барои ки дрош беҳад нозука тез месӯза. камтар ки алараш кардем, аллакай тасби обмон камтар паст мешава, хунуктар мешава, баъд дрожжа илова мекунем. ربنا ألاق قدرا يا إمام الأنبياء أنت في الوجدان حي أنت للعينين دي أنت عند الحوض دي أنت هذا الباب صفي يا حبيبي يا محمد يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات. тамошобинои азиз, чӣ гуфтанем агар наворои ма писанди шумо боша, ҳатман лайкои худтона гузорен, подписатсия кардаги набошед, подписатсия кунен, комментарий нависен, чунки шумо медонен ки ҳамаи ин пешрафти канали ма фақат аз шумо вобастагӣ дорад. ана иҷада бошад духтарако кулчаком напухтему, беҳад кулчакҳои бамаза. ин фақат закаси дадашонай, фақат кулча закас мекунанд. ин иҷада бошад камтарак кӯтини тифтелка кардем. ми авқоти бульёндора беҳад хушрӯ мехӯранд. хулоса камтаракам хали кӯрини тифтелка кардам ва камкам навор кардам ки шумодам нишон будам.
айҷада бошад хтарако почта рафтестем якум бор акав фаберлик почтада бор равон кардем. Фақат пункт видичи ами артемда заказ мекардам, аз амуҷа рафта мегирифтем. И дафъа камтарак буд борум, фақат закази ҳамсояҳам, барои ҳамин хотир камтарак буд. Гуфтем хай биём почтада вай кунам, равон кунам. қариб 8-9 рӯзда омад бор, беҳад дер омад. Агар не аз ҳамин хабар бист ки равон кардану беҳад дер омад. خلاصه کوفته مردک در کار بود به خاطر خودم کوفته قطعی بچم آمدیم. باز میداریم میگیریم بورا با نصیب باشه نشان میدیم چی بار گرفتیم. هم ترکه به هر حال نشان میدیم. ина духтарако бормона гирифтем, мо буромадем. Насиб боша як тараф хона ҳаракат мекунем. Иншаалло хона бирем, бор кушода нишон метиҳем бура. Ана бинен чӣ хел погодаи беҳад хушрӯ, офтобак, лекин ҳама қашамоли худакае ки бовар кунед духтарако ҳамсояҳомон заразит кардагим ба борои фаберлик. беҳад аллакай качествои фаберлика фаҳмидагиянд, фақат мебиянд заказ мекунанд. барои духтарако номерои ман ҳастай. касе ки хоҳиши кор кардан дора ҳатман дар ватсапи ман нависен. ҳамаи кора ба пуррагӣ мефаҳмонамтона. ҳозир бовар кунед ҳама фаберлик кор кардестай. ман худам чӣ дорум, дипломи олӣ дорум, лекин айни ҳол ки кор намекунам. ба ҳамин хотир ман фаберлик да кор кардестам. то вақти кори худам пеш рафтана аллакай директор шудан мехоҳам ва и дуюм кори ман мешавад. иҷада бошад духтаракои хушрӯ, апау хоҳарои меҳрубон, модарони азиз, навори мо ба охир мераса. аз ҳамаи шумо миннатдорам ки то охири навор бо мо буден, вақти қимати худро дариғ надошта. ва аз ҳамаи шумо миннатдорам ки барои дастгирии канали ман саҳми худро гузоштем. то влогҳои оянда худованд ёру мададгоратон бод. худо ҳофиз дӯстони гулам.